ба назари коршиносон фасод ва аз сӯи як хонавода идора шудани кишвар боис шудааст ки аҳолии Тоҷикистон то рафт қашшоқтар, вале хешу табури раис ҷумҳур сарватманд мешаванд. аввал аз ҳама дар мудирияти давлат дасти аъзои хонаводаашро бидуни гузашт кӯтаҳ кунад. ин нукта дардест ки бештар аз ҳама дар Тоҷикистон сокинон онро эҳсос мекунанд. тӯли ин 28 сол бархилофи иддаои Раҳмон ки ҳамагӣ як бародари тракторчӣ дорад, пайвандони зиёде аз ӯ тамоми тиҷорат ва курсиҳои ба қавли равғаниро дар Тоҷикистон инҳисор карданд. ба назари коршиносон фасод ва аз сӯи як хонавода идора шудани кишвар боис шудааст ки аҳолии Тоҷикистон то рафт қашшоқтар, вале хешу табури раис ҷумҳур сарватманд мешаванд. дар Тоҷикистон аксари хешовандон ва наздикони Эмомалӣ Раҳмон ба тиҷорат машғуланд. ин ҳам дар ҳолест ки қисме аз ин тиҷоратҳояшон дар гузашта ба тариқи аз худкунӣ аз нафарони дигар ба даст омадаанду аз имтиёзҳои зиёде аз сӯи давлат бархурдоранд. инчунин хешовандони президент Раҳмон аз тариқи музояда иншооти давлатиро бо нархи хелу ночист ба даст меоранд ва аксари он ширкатҳое ки ба хешовандони раис ҷумҳур тааллуқ доранд, инҳисорӣ буда аз пардохти боҷи гумрукӣ ва аксаран аз пардохти андоз низ озод ҳастанд. президент Раҳмон ки 28 сол боз дар сари қудрат аст, баъзан мансабдоронро накӯҳиш ватанбеҳ мекунад, аммо шиор пароканиҳои ӯ дар бораи риояти қонун ба хешовандони худаш ҳеҷ рабт надорад. таи чанд соли ахир парлумон ба пешниҳоди Эмомалӣ Раҳмон даҳҳо ширкатҳои наздикони раис ҷумҳурро аз пардохт кардани молиёт комилан озод кардааст. аз ҷумла ширкати додараруси президент Раҳматулло Саъдуллоев, Исмоили Сомони Асри 21, ширкати Амирии Зарифбек Давлатов, шавҳари Таҳмина Раҳмонова, кооперативи тиҷоратии Раҳмонҷони марҳум Нуриддин Раҳмонов, ширкати Сафеддараи Шамсулло Соҳибов ва даҳҳои дигар аз пардохти тамоми намуди молиёт озод ҳастанд. Шамсулло Соҳибов домоди раис ҷумҳур ва ҳамчунин муовини Раҳмон дар Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон ки худи раис ҷумҳур президенти ин кумита аст ва раиси ширкати Фароз. метавон гуфт ширкати Фароз ҳамчун ширкати монополист дар бозори сӯзишвории кишвар маҳсуб мешавад. ин ширкат дар тамоми соҳаҳои иқтисодии кишвар фаъолият мекунад ва бисёри бозорҳои сердаромади ҷумҳуриро зери даст дорад. ба мисли фурӯши рақамҳои мошин, мактабҳои ронандагӣ, муоинаи техникии мошинҳо, ҷамъоварии шираи камол, ташхисгоҳҳои тиббӣ ва додани маълумотномаи тиббии рақами 26 барои хонандагони синфҳои ибтидоӣ ва низ маҷмӯаи лижаронии Сафеддара, аквапарки Кӯли Душанбе ва Спаҳаёт. ҳоло бошад ин ширкат мехоҳад ангиштро низ инҳисор бикунад ва то ҳол даҳҳо конҳои ин намуди сӯзишвориро аз худ кардаву нархро дар бозор боло бурдааст. ин ҳам дар ҳолест ки журналистони маркази таҳқиқоти фасоду ҷиноятҳои муташаккилона OCCRP дар як гузориш аз Умаралӣ Қувватов ки соли 2015 дар Истанбул кушта шуд, ҳамчун муассиси ширкати Фароз ёд мекунанд. OCCRP менависад, соли 2012 Умаралӣ Қувватов Соҳибовро ба таври ошкоро ғасб намудани тиҷорати худ айбдор кард. Қувватов сабти гуфтугӯи телефониро нашр кард ки дар он Соҳибов ӯро маҷбур мекунад ки миқдори муайяни пулро гирифта ширкатро тарк кунад. Адвокат ва мушовири Қувватов дар Русия ба OCCRP гуфт ки пас аз аввалин радди интиқоли ширкат ба Соҳибов, ҳукумат алайҳи Қувватов ба иттиҳоми ба даст овардани ғайриқонунии амволи ғайриманқул ва амалиёти молиявии ғайриқонунӣ парванда боз кард ки дар натиҷа Умаралӣ Қувватов ватанро тарк кард.